26 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти сафобахши ноҳияи Данғара муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. мактаби замонавии бошукӯҳ сеошона буда, он дар доираи ҳамкориҳои мутақобилан судманди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии Чин бо мақсади фароҳам овардани шароити арзандаи таълиму тарбия бунёд шудааст. муассисаи таълимӣ барои 1280 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ гардидааст. корҳои сохтмонии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 дар деҳоти сафобахши ноҳияи Данғара бо дастгирии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2021 оғоз гардида, аз ҷониби ширкати чинии Powerchina дар муҳлати муқаррар гардида бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расонида шуд. муассисаи замонавии таълимӣ аз 27 симхонаи барҳаво, аз ҷумла кабинетҳои фаннии химия, физика, математика, симхонаҳои технологияи таълими меҳнат барои писарон ва духтарон, симхонаҳои компютерӣ, китобхонаву толори барҳавои хониш бо 24 ҷои нишаст, китобхонаи электронӣ, ҳуҷраҳои корӣ барои омӯзгорону кормандони муассиса ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. дар ҳуҷраҳои озмоишгоҳии мактаб асбобу аёниятҳои дарсӣ мавҷуданд, ки барои дар амал гузаронидани таҷрибаҳои гуногун хонандагон аз онҳо бо самар истифода мебаранд. дар симхонаи барҳавои компютерӣ, ки бо муосиртарин дастгоҳҳо муҷаҳҳаз аст, хонандагон имкон доранд аз нозукиҳои кор бо технологияи иттилоотӣ бохабар бошанд. акнун бо мавриди истифода қарор додани ин муассисаи зебову замонавӣ мушкилии қаблан мавҷуд будаи норасоии ҷойҳои нишаст ба пуррагӣ аз байн рафт. имрӯз боиси ифтихор ва сарфарозӣ мо хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16-и ноҳияи Данғара мебошад, ки чунин як бинои хуштару замонавӣ бо тамоми шароитҳои таълимӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуд. миннатдории хешро ба пешвои муаззами миллат изҳор медорем, зеро дар ин масани илму дониш барои хониши тамоми фанҳои таълимӣ шароитҳои сатҳи баланд муҳайё гардианд. аз ҷумла симхонаи технологияи иттилоотӣ ба мо имкон медиҳад, ки баробар аз худ намудани фанҳои муосир забонҳои хориҷиро низ аз худ намоем. ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри соҳибкасб гардонидани хонандагон асбобҳои дуретгарӣ, кандакорӣ, мошинҳои дузандагӣ ва дигар шароити муосир фароҳам буда, духтарон баробари омӯхтани духтани сару либоси миллӣ ҳамзамон бо роҳнамоии омӯзгорон таомҳои гуногун омода мекунанд. ҳамчунин дар симхонаҳои фаннии физика, химия ва математика муосиртарин шароит барои илмомӯзӣ, аз ҷумла видеопроектор бо тахтаҳои электронӣ мавҷуд аст. ёдовар мешавем, ки собиқ бинои ин муассиса ҳанӯз соли 1937-уми асри гузашта сохта шуда буд ва ба талаботи замони имрӯза ҷавобгӯ набуд. барои тарғибу ташвиқи бештари варзиш ва ба ин восита ташаккул додани тарзи ҳаёти солим, дар муассисаи таълимӣ 2 майдончаи варзишӣ сохта шудааст, ки дар онҳо имконияти бозии футбол, баскетбол ва волейбол мавҷуд аст. мо духтарони варзишгар миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки барои мо варзишгарон чунин толори варзишӣ зебову барҳаво муяссар гардид. бо мақсади ташкил ва баргузор кардани ҷамъомаду чорабиниҳои гуногуни оммавию фарҳангӣ дар таълимгоҳ толори барҳавои маҷлисӣ бо 150 ҷои нишаст сохта шудааст. маҷлисгоҳ бо мизу курсии босифат ва дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз буда бо санъати миллии меъморӣ оро ёфтааст. дар ошонаи якуми бинои муассиса ошхона мавҷуд аст, ки барои 160 ҷои нишаст пешбинӣ гардида, дар он ба таълимгирандагон хӯроки болаззат дода мешавад. дар мактаб барои таълиму тарбияи хонандагон 50 нафар омӯзгори соҳибтахассус кору фаъолият менамоянд. мактаб дорои шабакаи мустақили гармидиҳӣ мебошад, ки тариқи он симхонаҳо дар фасли сармо гарм нигоҳ дошта мешаванд. ҳадаф аз бунёд ва ба истифода супурдани муассисаи нави таълимӣ дар ноҳияи Данғара ин идомаи мантиқии сиёсати маорифпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба ин восита беҳтар намудани сатҳу сифати таҳсилот, ҷорӣ кардани усулҳои нави таълим ва тарбияи хонандагони болоёқат дар роҳияи илмомӯзӣ ва ватандӯстӣ мебошад.
ما از آن خوشنودیم که سالهای 2020 2040 20 ساله آموزش و رشد فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه معارف و علم جمهوری تاجیکستان تصدیق گردیده به تشکل تفکر ذهنی ما مساعدت می‌نماید. از این تصمیم علمی ما دوستداران فنهای دقیق روبلند گردیده ما با میل به اندازه خود دانش می‌آموزیم. صحن و اطراف بینای نوی مؤسسه تعلیمی سبز و خورم بوده، درختان سایه‌افکن و گل و بوته‌های آرایشی شنیده شده است. مطابق معلومات 93% ختم کرده های مکتب مذکور به مؤسسه های عالی کشور داخل شدند که این فعالیت باثمر آموزگاران را بازگو می‌کند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی با شرایط های مهیا شده در انشاءات تعلیمی نوبنیاد با سطح و صفت کارهای ساختمانی بهای بلند داده با آموزگاران جهت استفاده عاقلانه امکانات های موجوده و تربیت نمودن جوانان باسواد و لیاقتمند دستور و هدایت ها دادند.